Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Имрӯз борои ман омадан ай пункт выдачи Фаберлик як коробка. Фақат ман бор заказ кардагим, 30 000-да духи заказ кардагим, фақат мужской, женской. Ма аинами духи беҳад бисёр гирифтагиам, бачаҳом да маъқулай, шавҳарам да маъқулай. Мо аи клиентои худмо надорем, уже ай мо харидорӣ мекунанд, ё ҳама заказан. Яташа ман ҳуй кардам, барои шумо да нишон додам. Беҳад апау хоҳарои ма менависанд, ки апау хоҳарои команда, ки апай Сайда, духи мужской кадомуш хушрӯ боша? Ина, духтаро, супер буш, бовар мекунен, ҳам нежный, ҳам свежий. Хеле бигем, ки грубый нестай да, нежный, ки мужской, настоящий мужик бигем. Артикулуш 3224. Апау хоҳаро, кадомед мегирен, пушаймон намешен. Ҳаматонда тавсия метиҳем ай компания Фаберлик. Буш стойкий.